ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин, квартира рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои заминӣ, квартира, замини холӣ, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ин ҳамин ватсап имо экранбарда рӯӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ҳам маълумотша, ҳам суратша дар ватсап рӯӣ кунем, мо реклама шунем, чизе ки набоша. хоб дар имзо навор аст хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Исор, аз шаҳри Кӯлоб, ҳам хона, ҳам замин ва аст квартираҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Душанбе ва аз дигар ҷо. ҳам хонаи заминӣ, ҳам замини холӣ, ҳам квартираи фурӯшӣ ки ай ҳар ҷо ба мо рӯӣ кардан ки мо пешкаштон мекунем. хоб барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо хона заркор аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 133 сомонӣ навор расонем ки маромад рафтем. дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонем ки шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор раво кунанд, як компания гурзаперовски хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания ака Ёқуб. ин ака таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, МКАД, метро аз куҷо ки набошад борои шуморо қабул мекунанд. ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. инчунин ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кӯлоб, Восей, Фархор, обшим Калхозобод, Уяли, Ғозималик, обшим 25 та ноҳияҳои территорияи Хатлон ва территорияи Душанберо ҳамаи ноҳияҳош, ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз рӯи килош ҳисоб карда, скидка карда, яъне қабул мекунанд. инчунин мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кардӣ аз ҳамун ҷои хоби шумо, яъне мошини майда кардӣ рафта худашон аз ҳамаҷо бор оварда ба контейнер мерасонанд ва бори шуморо ба рӯзҳои наздик бурда мерасонанд. компанияи боварӣ аз номи ки але мо гап занем ба шумо скидка арзон мекунанд. гурузаперовски ака Ёқуб ба шумо тавсия метавем. метавонем ботона бо дили пур 100% роҳӣ кунед. маромад. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аст ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, деҳаи Мавҷ, пеши мактаб, пеши масҷид, гардиши чойхонада. айсентри шаҳри Душанбе то ҳамҷода 7 километр мега роҳ аст. ноҳияи Рӯдакӣ, пеши деҳаи Мавҷ, мактаб, садиқ масҷида пешаш ва гардиши чойхона. духонага, дӯстони азиз, духонага квартира кардагӣ аст ки дар якум ошона қарор дорад. хоб 41 квадрат метре ки доми 5 ошона аст. духонага кардагӣ дар якум ошона 41 квадрат бо обсвеи таъминация, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ремонтош ремонтҳои замонавӣ, яъне ки люкс ремонт аст. дӯстони азиз, медори фақат зиндагӣ мекунед. об ва свет пайстани дорад. хоб нархи квартира мегӯяд 230 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб мекунем ва рақамҳошон аст. рақамҳои Тоҷикистон ахира 6161, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp доранд. квартира омодаи расхода мекунем, фақат медори зиндагӣ мекунем. об ва свет мега да пастияни аст. инчунин масҷид, садиқ, мактаб, мағозаҳо ҳамаш дар пешаш. хоб нархшам қимати 230 000 сомонӣ аст. бо муомила мекунанд. кадоми ки лозим аст маромад занг занем, дигар маълумотша аз худашон гирен. ва дӯстон азиз, ногуфта намонад ки шумо дам агарам хали квартираи фурӯшӣ, хонаи заминӣ, замини холӣ, ягон мошин, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки боша маромад рӯӣ кунем, реклама мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар теппаи Самарқанд, маҳаллаи Роғуниё, 9 километр, яъне ки аз райони 9 километр тақрибан 2,5-3 километр то хона роҳ аст. лаби роҳ дар ҷои беҳтарин об, свет, пайстияни дорад. 8,5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр аст ки боз барои чанд дар дигар ошхона, баня хона фундамент рехтагӣ дорад. дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди хона пол нихоз маҳкам, боз кафтар дигар хум пуман хали санг барои ягон стройкаи мондагиш дорад. дӯстони азиз, нархи хона $26,000 ки бо муомилаи хуб мешавад. лаби роҳ дай. дар дуруни хона дарахтони мевадиҳандам дорад ва дар пеши хонам пеши дарвозаам бо дорад. якумаш рақамҳои мегафон ахираш 49, дуюмаш рақамҳои Вавилон WhatsApp дорад. шахсоне ки харидори аниқ бошад мега бо аз $26,000 бо муомилаи хуб мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳо дар занг занем ва маълумотҳои пурраша аз худашон гирен. ҷои беҳтарин Душанбе, теппаи Самарқанд, маҳаллаи Роғуниё, 9 километр, аз 9 километр 3 километр хона роҳ аст. маромад занг занем, бо арзон мешавад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши мактаби 12, пеши телестудия, пеши мактаби урусӣ, литсей, садиқ ҳамаш
дар пеш, яъне ки шабчароғ лаби роҳда пеши мактаби 12 ҷойи беҳтарин. Якхонага квартира аст ки духонага ё сехонага хоҳем мекунем, яъне ки квадраташ калон аст ва балкони 7 метра дорад. Якхонага дар дуюм ошона қарор дорад ки доми 4 ошона аст, 48 квадрати метра. об свет аст, ремонти хона хай замонавӣ нест, як барои зиндагӣ 100% мешавад. хоб кӯчаи борбад мешавад, квартираи 19. хоб обшин панелни дом аст, кухни балкон дорад, балкони 7 метра, 7 ба 2 намедонам хеле. хоб ремонташ средния, дӯстон азиз, срочна фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад дар пеши телевизиони хатлонда, ҷои беҳтарин лаби роҳда, боз решотрезошам хеле решоткаи оҳанӣ дорад. хоб ин рақамош, якумаш рақамои билай нахилаш 45, дуюмаш рақамои мегафон нахилаш 83. ҳад рақамошро кор мекунад. метавонед ки шахсони харидор аз шаҳри Бухтар аз ҳамин рақамо маълумоти ҳамин квартира гирен. масалан якхонага дуруст шуда аст, метавонед духонагам кунед ё ки ягон вариантҳои дига да. хоб марамат шумо занг занед, бо арзон мекунем, мега 260 бо мақсад ки маълумоти пуррашам шумо да метиҳад. ҳад рақамошро кор мекунад, аз шаҳри Бухтар марамат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон ки срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар посёлкаи Наврӯз гуфтагӣ аст, пушти молбозор, ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибаш. шаҳри Ваҳдат, посёлкаи Наврӯз, пушти молбозор. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст, ки об ва свет аст. як так калидор, як баняк, як ҳоҷатхона дорад, гирди хона полни худ маҳкам, об свет аст, боз якам аз қум, шебен, санг ҳам хеле чизоам дорад. хона мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуби хуб дорад. хоб дӯстон азиз, шахсоне ки мехаред рақамошон аст, мегафон 24 соат кор мекунад ва як агар ки лозимам бошад дар ҳамин рақамошон ватсапам дорад. аз ҳама хубаш дар рақамошон занг занем, қатиш муомила кунед. хона қариб ки сохтунаш бутаи мақсад бо хай маълумотша мегирен. хоб нархи хона 220 мега бо муомилаи хуби хуб дорад. марамат шахсоне ки мехарен срочнай бо савдо мешавад. ҷош ҷои бениёяд мега хуб аст. марамат шахсоне ки аз хона аз шаҳри Ваҳдат ки лозим бошад, ина занг занед. ва дӯстон азиз, лайкора фаромӯш накунед гузорем ва агар ки имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо падисаш кунед. аз куҷое ки ба шумо хона замин ки лозим бошад нависед, мо дар видеои оянда аз фурӯшонда ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар тарафи Туто гуфтагӣ аст, пеши кирпичзавода, ҷои беҳтарин лаби роҳи Калонда. 4 сотиқ замин маҳсулот аст, ки гирдаш полни худ маҳкам аст, 3 намуд об дорад ва свечам ҳаст. гирд ванашта одамо зиндагӣ доранд. инчунин документош 100% дар номи харидор карда метиҳанд ва мақсад ки бозор ҳастай наздик 3 сомонда тангилаш меравад. бозор, хоб бозори Калон, донишгоҳ, хоб балниса, тахта бозор, яъне ки тахтабаз ҳам хел чизо, хоб мактаб, ошхона, заводи ғиш, балниса ҳамаш дар қарибиша, ҷои беҳтарин лаби роҳи Калонда. хоб замин мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ ки нархи ахирша. бо хайтон маълумоти пурраша мегирем. якумаш рақамои CC дастӣ, дуюмаш рақамои Вавилон, инашам кор мекунам. WhatsApp дорад обшин, ҳад рақамошо 24 соат кор мекунад. ва дӯстон азиз, 3 намуд об дорад ки обуш пайсени аст ва свечам ҳаст. мактаб ҳама чи аст, гирдаш полни худ маҳкам, даврӯза дорад, нархи 60, нархи арзон, лаби роҳда. агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, бо ина занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. бо инчунин ҳуҷҷатшам буда дар номтон кадам метиҳанд, срочна марамат метавонед занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочнаи аз шаҳри Кӯлоб. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ, дар ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Сайри Озӣ гуфтагӣ аст. соҳиби шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Сайрозӣ. сайрозӣ боло ҳамин хеле маълумотҳо аст. агар ки ягонашо нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ба шумо мефаҳмонанд. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ, ки об ва свет аст. якта веран, як подвал, як кухни, як баня дора мегӯяд дӯстон азиз. хоб дуруни хона мегӯяд бо пеноблок мегӯяд сохтагӣ ва гирди хона забори, гирди хона ҳамаш фундаментош рехтагӣ. хона қариб ки 90%, яъне 80% тайёр аст. фақат дар треза ва рангуборам хеле кора монда, дига ҳамаш кадагӣ тайёр аст. хона мегӯяд срочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо муомилаи хуби хуб дорад.
خب این همین رقم‌های مگافونی صاحبشونه که 24 ساعت کار میکنه و اگر لازم باشه در رقم‌هاشون واتساپ هم داره. از همه خوبش در رقم‌هاشون زنگ زنی. خیر معلوماتاشو با از خودشون گیرین. شهر کلوب جامعه زیرکی دهه سیریوزی بولو. مرامت شما زنگ زنید همش با شما فهمیده میتونم و ارزان هم میکنم. داروخانه شفافرما داروهای طبیعی را پیشنهاد میکند. پاسته اپمینا برای با قوت و فعال گردانیدن آب بدن مردها، برای فعال گشتن اسپرماتوزوئیدهای شخصانی بفرزند، خونگیری پایها و رگکشی، برای بلند برداشتن حوصله است، خنزال برای درد دست و پای میان، روماتیسم، روغن خیلبا برای خنکگیری و سنگ و نمک گرده، پیشابدان، پروستاتیت، سمیوون برای اشتها و فربه نورمندی جسم شما. با شفافرما باشید. شفافرما با شما شفا میخواهد. بگذاریم با هفتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است. دوستان قرار دارد در شهر حصار در دهه گلخانه گفتگی است. سویبوش 7 سوتیق زمین مساحت دارد که آبشیم 7 در خانه دارد که نکی 2 در خانهش برای زندگی تیار است و دیگرش یعنی فوندامنتش بلند با پادوالش کتی. об ва свет ҳастай ҳоҷатхона ошхона бания дурустанд ҳамаоншон мегӯяд қати ҳоҷатхона тайёр астай. хоб дута падвал дорад ки битонош ҳамаш қоидави падвали баланд ва гидаш маҳкам. хоб якчанд ҳамун дарахтан ва дарои пластикӣ қати трезаҳо часпондагӣ астай. хоб нархи хонаро мегӯяд 200 мегӯем бо муомила мекунем ё ки ба ягон мошинам алишам мекунем тоқа мошин кати сум кати нархаш 200 000 сомонӣ аст. бадрон аз шаҳри ҳисор обшо 2 дар хонаш тайёр астай ва дигарош 5 дар хонаш яъне ки дигаш тайёр нест. ҷои гараж параж падвал ҳама чӣ дорад. хоб ин ҳамин рақамҳои билайни соҳибшуна шахсиён ки лозим ки бошад марамат занг занем бо ватсап ҳам дорам метавонем маълумотҳои пурра ва аниқша аз худашон гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст ки аз шаҳри душанбе аз пойтахт тарафи южни дако яъне ки адреси пурраш қаҳрамонова настаг аст. қаҳрамонова 33 133 духонага квартира аст бадрон ки дар якум ошина қарор дорад 36 квадрати метр. намедонам як хонага духонага даган чхелай домои ва вариади советския тарафи южнида. хоб қаҳрамонова 133 квартираи 39 обши маълумотои пурраша бу хахтон мегирем барои ки соҳибаш камтар маълумотша хато намистага аст. хайр ремонтои хона 100% беҳтарин. нархи квартира 280 та аз тарафи южни. хоб рақамошон аст мегафон кадом дар ки лозим аст хали квартираи арзон марамат бо занг занем маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва дӯстони азиз агар шумо давом хали квартираи фурӯшии хонаи заминӣ замини холӣ ягон аппарат ягон мошин ягон техника ягон маҳсулот ягон компанияҳо чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат рӯй кунем мо рекламаш мекунем. фақат хоҳиш лайкотро нагузорем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар ватсап имо подлисаш кунем. мегзарем ба наҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки аз ноҳияи рӯдакӣ дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз рӯдакӣ замин шояна баъри шумо закастон. замин қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ ленинский район дӯстони азиз пеши бозори ленинский дар мегӯяд наздикай. ай бозори ленинский мегӯяд тақрибан мегӯяд 2 километр мегӯяд роҳ. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона фундаментош рехтагӣ аст ва обсоячам аст. нархеш мега 55 000 сомонӣ бо муомилаи хуб мешавад. хоб агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед шумо дар ҳамин рақамҳои поёмда тисел да занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад. участкаи фурӯшӣ аз ленинский район ай пеши бозори ленинский мега 2 километр роҳ аст. хай фундаментош рехтагӣ тайёр марамат шахсоне ки лозим аст марамат занг занед. ва дӯстони азиз аз кадом ноҳия шаҳр ба шумо хона замин квартира ки лозим бошад дар таги видео нависед мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. ва ин буд навори имрӯзаи мо ки пешкаш додем то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.